ҳолати санитарии шаҳри Хуҷанд ҳанӯз ҳам ташвишовар аст. махсусан нуқтаҳои партовпартоӣ дар маҳалҳо боиси коста шудани ҳусни шаҳр гардида истодааст. Лутфулло Усмонов 5 рӯз мешавад ки меҳмони шаҳри Хуҷанд аст. Вай аз шаҳри Панҷакен ба маркази вилояти Соғд ба меҳмонӣ омадааст. Мегӯяд пеш аз омадан ба маркази вилоят таассуроташ тамоман дигар буд. аммо вазъи тозагӣ таассуроти ӯро ба дигар тараф тобиш дод. пештар ха ободӣ буд, тозагӣ. пештар ман 1 сол пеш инҷа зиндагӣ мекардам. ҳар рӯз меомадам, мегун доштам. ҳозир мана дид 1 ҳафта бозу ман мегузарам, ягон кас дидагим не инҷиба номдусинда. чи оқи касмашон ҳамин оқи ифлосӣ бачаҳо мегузарад, вай мегузарад, оқи ифлосӣ касаловар ҳамтуме бояд оқи вақташ ба гундорам гирам. ифлосӣ зараровар халқ ба айн нафас мегирад одамо ҳамтуме ифлосӣ бу мегирад оқи вай зараровар бисёр. 2 адад нуқтаи партовпартоӣ ки ҳар яке 5-тои қуттии партов дошт, субҳи имрӯз санаи 2 март пур аз партов буд. ин мавзеи хатарзод дар ҳудуди минтақаи аҳолинишин қарор дорад. он дар микроноҳии 20 шаҳри Хуҷанд, паҳлӯи бинои хобгоҳи рақами 4-уми донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров ва биноҳои баландошёнаи истиқоматии рақамҳои 5, 6, 7, 8 ва 9 ҷойгир шудааст ки вазъи санитарияш то андозае ташвишовар боқӣ мемонад. ин партовҳои пур аз қуттӣ ва ба замин истодаи ифлосро шамол ба 4 сӯй бурда парешон кардааст ки боиси шикояти сокинон гардид. ин зан нахост ки ному насабаш ифшо шавад. мегӯяд ки ҳамарӯза на танҳо аз назди бинои баландошёна то ҳатто аз роҳравҳо низ партовҳои парешонро ғунучин мекунад. шамол 1 сӯй истад. сагу гурбаҳои дайдуи зиёд боиси парешон шудани партовҳо шуда истодааст. агар ин нуқтаҳо сари вақт аз ҷониби кормандони идораи партов тоза карда шавад, эҳтимол ин ҳолатҳо кам ба назар мерасад. вале бино ба гуфтаи сокинони ин биноҳои баландошёна 2 рӯз мешавад ки партовҳои ифлосро касе тоза намекунад. ҳозир бурафта мумкин гирам анҷо. агар успед накидик бошад, мошинаш пуруштик бошад, бурафта гиваҳо. сон мени рӯзон рафта мегира. бисмилла дар нақлиётои хизматрасонӣ ҳозир хизмат кардастем. ҳай нақлиётомо ҳай 2 сетшон таъмиранда. бино ба иттилои масъулини корхонаи воҳиди давлатии коммуналии хизматрасонии нақлиёти санитарии шаҳри Хуҷанд, давоми 1 рӯз 3 маротиба дар шаҳр нуқтаҳои партов тоза карда мешавад. субҳ, нисфирӯзӣ ва бегоҳ. фаъолияти кории ин гурӯҳи кормандони нақлиёти санитарӣ аз соати 5 субҳ оғоз мешавад. аммо ҳангоми наворгирӣ соат наздик 10 буд, вале ҳамоно партовҳои ифлос дар атрофи биноҳо парешон буд. бӯи ғализи ин партовҳое ки дар замин хо рафтааст, партовгоҳи рақами 38 аст, ба атроф паҳн шуда истодааст. имрӯз сокинон мегӯянд ки 2 рӯз мешавад ки ин партовҳоро идораи партовкашонӣ набардоштааст. ин дар ҳолест ки 2 қуттии партов холӣ аст ва партовҳо дар рӯи замин парешон ҳастанд. боз як масъалаи дигар, партов дар ҷой гирифтааст ки ҳамагӣ 30 метр дуртар кӯдакистони рақами 25 шаҳри Хуҷанд қарор гирифтааст ки ҳама рӯза дар ин ҷо кӯдакон ворид мешаванд ва баромада ба хонаҳои худ мераванд. сокинони ин биноҳои баландошёна аз паст будани маданияти бошандагон ҳарф заданд. мегӯянд ки донишҷӯёни хобгоҳ ва 60% истиқоматкунандагони ин биноҳо донишҷӯ, яъне иҷоранишин ҳастанд. онҳо партовҳоро на ба дохили қуттӣ, балки аз 3-4 метр дуртар истода ҳаво медиҳанд, ки натиҷа вазъият ҳамин гуна ташвишовар боқӣ мемонад. ва ҳоло ки ҳаво чандон гарм нест, бӯи ғализи он пасттар аст, вале ҳамоно ин мавзеъ бӯи ғализи бад дорад, ки ба атроф паҳн гаштааст. زمین پتردی شب آدم پتر نمیدانید این شب میبیارد نمیدانید کنید. паст будани маданияти партовпартоӣ, яъне ба дохили қуттӣ напартофтани партов на танҳо сокинони микроноҳии 20, ҳамчунин дар дигар минтақаҳои шаҳри Хуҷанд низ ба чашм мерасад, мегӯяд мутахассиси корхонаи воҳиди давлатии коммуналии хизматрасонии нақлиёти санитарии шаҳри Хуҷанд.
ин ҳолат худи кормандони хизматрасонии нақлиёти санитариро низ ба мушкилӣ печондааст. риоя накардани вақти баровардани партовҳо аз ҷониби сокинон ба он оварда расонидааст ки агар муассисаи партовкашони он мавзеъро тоза кунад, баъди ним соат аллакай одамон партовҳояшонро ба ин ҷо оварда мепартоянд. чунин эҳсос мешавад ки гӯё муассисаи партовкашонӣ вазифаашро иҷро накардааст. сатҳи хизматрасонӣ қаноатбахшам гуфта мешавад, ки сатҳи партовпартоии аҳолӣ паст. қуттиҳои партовпартоӣ мавҷуд, дар қуттӣ ҳеҷ кас намепатдод. салфан ки омада меғӯронанд, хай худоя шукр партовпартоиҳо мебардоранд. агар ҳама дуни қуттӣ партовно вақташ ба мошинаҳомо сота шай соати муайян ба грӯс абед бегони 3 бор хизматрасонӣ. агар ҳамо пеш аз мошинаҳо рафтан ода партон, агар кӯчаҳоям тоза мешавад, шаҳромам тоза озода меистад. барои ман амин сали акун ҳаракат кадосим ҳама ҷо мана рафта мактабовади то баромад кадосим акуно хай як нав дуруст шудагиш ҳозир ҳамин бо айн беҳтар мешуд, бо нағз мешуд. ифлосиҳои ҷойдошта боиси пайдо шудани бемориҳои вирусӣ ва сироятӣ мегардад. ин суханро кормандони маркази санитарию эпидемиологии шаҳр борҳо таъкид карданд ки барои пешгирии бемориҳои сироятӣ ва вирусӣ пеш аз ҳама ба гигиенаи шахсию санитарӣ ва тозагии атроф бояд аҳамияти хоса дод, вале манзараи мазкур на ба талаботи гигиению на санитарӣ ҷавобгӯ аст. ин гуна ҳолатҳо эҳтимолияти ба хуруҷ овардани бемориҳои вазнин шуда метавонад. ҳоло дар сатҳи ҷаҳон бо коронавирус мубориза бурда истоданд. дар мо бошад ҳанӯз мушкилоти баровардану гирифтани партов танзим наёфтааст. гузориши мафнушкур ва насим раҳимов барои барномаи иттилоотии хабар.